салом дӯстдорони футбол. имшаб дар ҷоми аврупо бозиҳои даври нимфинал оғоз мегарданд. танҳо се бозии дигар боқӣ мондааст ки ғолиб муайян карда шавад. мо ин бозиҳоро интизор шуда ба пешниҳоди хабарҳои муҳими футбол сар мекунем. ба футболбози тоҷик дастаҳои зиёд аз премер лига Россия ва Туркия таваҷҷӯҳ зоҳир карданд. аз ҳамон бозингари боистеъдоди тоҷик эҳсони панҷшанбе аз дастаи химкии Россия ва Коньяспору Алтаньяспори Туркия пешниҳод гирифтааст. имконияти Месси барои гирифтани тӯби тиллоӣ зиёд шуд, новобаста аз он ки ӯ дар Копа Америка чемпион мешавад ё ин ки не. ПСЖ барои рақобат кардан бо дастаи Лил ҳайати худро хеле пурқувват мекунад. дар навбати худ ин боиси заиф шудани ҳарифи онҳо мешавад. дӯстон, агар дар канал обуна нашуда бошед, то ин хатогиро ислоҳ карда бо мо ҳамроҳ шавед, зеро шумо дар ин ҷо на танҳо хабарро мефаҳмед, мо ин хабарро муфассалтар бо фикру ақидаи муаллиф ба шумо пешкаш менамоем ки боварӣ дорам дар ютуби тоҷик ин хел контенти оригинал вуҷуд надорад. акнун дар ягон ҷо баъз дуршнед, мо бошад сар мекунем. дастаи Париж беҳтарин бозингари французро дар ҷоми аврупо ки барои кишвари онҳо бебарор анҷом ёфт ба ҳайати худ ҷалб кардан мехоҳад. ин ду карат ба камари дастаи Лил зарба мезанад. агар Пол Погба ба ПСЖ гузарад, Манчестер ҷои ӯро бо трансфери Камавинга ки бозингари асосии Лил мебошад пур мекунад. Погба ба муҳити Англия мувофиқ наомад, ба серия А баргашта наметавонад. орзуи ӯ дастаи Реал аст, аммо аз сабаби мушкилоти молиявӣ амалӣ шудани ин трансфер ғайриимкон мебошад. аз ин хотир ба ПСЖ пайвастани футболбози француз варианти ягона боқӣ мемонад. Погба аз ин дида дастаи мувофиқ ва компанияи хубро пайдо намекунад. ҳамроҳ бо Неймар ва Мбаппе PlayStation зада рӯзҳои истироҳат футбол бозӣ мекунанд. он ҷо ҳамаи чӣ ҳаст: рақс, рӯзҳои зодрӯз ва дигар шабнишинҳо. дар як сол 15 бозӣ анҷом дода ҳар ҳафта $400,000 маош мегирад. ин кор не роҳати дунё. ПСЖро маҳз Погба ба таври идеалӣ муаррифӣ карда метавонад. дастае ки хеле бой асту дар як сол 2-3 маротиба бо тамоми қувва бозӣ мекунад. дар ин ҷо аслан ҷангу ҷанҷол асту макони вақти хуш гузаронидан. агентҳои футбол ин дастаро нағз мебинанд. ҳар рӯз як ҷашн асту як нафар ҷароҳат бардошта аз саф меафтад. баъдан ӯро дар ягон шабнишинӣ мебинем. Погба ба ПСЖ бисёр росту мувофиқ аст. шайхҳои араб ҳайати қавӣ созмон медиҳанд ки ин ҳама ба хотири Лигаи чемпионҳо мебошад. ПСЖ ба Суперлига ҳамроҳ нашуда аз Александр Чеферин пуштибонӣ кард. баъди ин соҳиби имтиёзи махсус шуд ки акнун ҳар касеро ки дилаш хост харидорӣ менамояд. Рамос, Вейналдум, Ҳакими, Донарума, Погба трансферҳое ҳастанд ки ба қонуни ферплеи футбол туф кардани дастаи ПСЖро мефаҳмонад. баъд аз ҷоми аврупо берун шудани Роберт Левандовски, Нголо Канте ва Кевин Де Брюйне ба даъвогари асосии тӯби тиллоӣ Месси табдил гардид. ҳамлагари аргентинӣ аз рӯи системаи гол плюс пас айни ҳол беҳтарин бозингар дар мавсими соли 2021 аст. ӯ дар ҷадвал аз зинаи панҷум ба якум баромад. Месси ҳоло 48 хол дорад, Левандовски дар зинаи дуюм 36 хол. лео ин фарқиятро метавонад калонтар кунад. ҷои тӯби тиллоӣ ба футболбозон барои натиҷаи шахсиашон супорида мешавад. Месси аз рӯи статистика имконияти бисёртар дорад. ҳоло ҳатто ҷоизаи тӯби тиллоӣ як мусобиқаро аз рӯи системаи гол плюс пас дода истоданд, дар ҳоле ки пештар фақат шумори голҳо ва камтар будани онҳоро аз пеналти ба ҳисоб мегирифтанд. Месси аз рӯи версияи сомонаи gol.com барои гирифтани тӯби тиллоӣ даъвогари рақами 1 шуд. Криштиану Роналду дар зинаи ҳафтум боқӣ монд. Месси дар ҷоми Америка тими мунтахаби Аргентинаро ки хеле заиф мебошад чемпион кардани аст. барои худи ӯ ҳам бо тими мунтахаб чемпион шудан муҳимтар аз ҷоизаҳои инфиродӣ мебошад. дар бозӣ бо Эквадор бо ду паси ӯ ва голи навбатиаш аз зарбаи ҷаримавӣ Аргентина ғолиб гардид ва акнун дар нимфинал бо Колумбия рақобат мекунад. аз ҷуфти дигар Бразилия ба финал баромад ва моро рақобати хеле ҷолиб дар охир интизор аст, агар Аргентина ба ин ҷо расида тавонад. аммо дар ин мусобиқа Бразилия як сару гардан аз ҳамаи рақибони худ пурқувват аст ва бисёриҳо ба чемпионии ин тим боварӣ доранд. шумо чӣ фикр доред дӯстон? аҳамияти ин мусобиқа барои Месси бисёртар муҳим аст. Неймар ҳам дар ҳайати тими мунтахабаш мисли аввала дар сатҳи баланд ҳунару маҳорати худро нишон медиҳад. барои ҳамин бозиаш бисёриҳо Неймарро баъд аз Месси ва Роналду бозингари беҳтарини ҷаҳон унвон мекунанд. дар айни замон аз ҳама бозии зеборо дар ҷаҳон мо аз ҷониби Неймар мебинем. дар бораи номзадҳои дигар барои гирифтани тӯби тиллоӣ ҳаминро гуфтанӣ ҳастам ки воқеан имкониятҳои онҳо кам шуд ва ин айби худашон аст. Канте дар чемпионати аврупо ҳамон бозии худро дар сатҳи баланд нишон дода натавонист. Левандовски бо сабаби осеб мавсими пурра нагузаронид, аммо ҳардуи мавсимро ба ҳисоб гиранд. агар шояд ӯ шанс дорад дар як соли пурра бошад, статистика ба фоидаи дигар кас аст.
эҳсони панҷшанбе дар дастаи навбаҳори Ӯзбекистон дар як муддати кӯтоҳ ба лидер табдил гардид ва акнун ба ӯ лигаҳои пурқувват ба мисли Премер Лигаи Россия ва чемпионати Туркия таваҷҷӯҳ зорӣ мекунанд. Агенти тоҷик Кова Тилавпур иттилоъ дод, ки ба клиенти ӯ аз дастаҳои Химки ва ду дастаи турк Коньяспору Анталияспор пешниҳоди ҳамкорӣ карданд. Ин хабар дар маҷаллаи машҳури Саббоҳ дар Туркия нашр кард. Дастаҳои мазкур дар қисмати поёнии ҷадвали мусобиқаи Суперлига мавсими гузаштаро ҷамъбаст карданд. Худи Кова дар Туркия зиндагию фаъолияти агентиашро пеш мебарад. Сомонаи Sport.uz ҳам хабар нашрад, ки дастаи навбаҳор айни ҳол аз дасти Анталияспор шартномаи 100% гирифтааст. Дар чемпионати Туркия бори аввал фаъолият кардани бозингари тоҷик рӯйдоди таърихӣ хоҳад буд, аммо ҳамроҳ кор кардани эҳсони панҷшанбе Игор Черевченкоро бисёриҳо орзу мекарданд. Ин мутахассис тарбиятгирандаи дастаи Помир мебошад ва худро ҳамеша тоҷику тоҷикистонӣ муаррифӣ мекунад. Ягон вақт дар тими мунтахаби Тоҷикистон фаъолият намудани Черевченко орзуи асосии мухлисони тоҷик мебошад, аммо ӯ дар Россия карьера сохта истодааст ва метавонад мураббии беҳтарини Премер Лига шавад. Ба ин мутахассис дар Россия эҳтироми хоса доранд, чунки дар ҳамаи дастаҳое ки фаъолият кардааст натиҷаи баланд нишон дод, ҳам дар Локомотив, ҳам дар Балтика ва Арсеналу Химки. Дар мавсими нав дастаи Черевченко ният дорад ба мусобиқаҳои аврупоӣ роҳ ёбад. Соли гузашта дастаи Химки зери роҳбари Игор Черевченко ҳамонро ба ҳайрат гузошта ҷойи ҳаштумро ишғол кард. ба ҳамин тамом дӯстон, боварӣ дорам, ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.